ҳамватанони азиз, вақти он расидааст ки чӣ дар дохил ва чӣ дар хориҷи кишвар ҳамеша дастгиру мададгори ҳам бошем. пеш аз ҳама бо ҳам муттаҳид бошем. шиори ҳар яки мо бо шумо чунин бошад. соҳибкори ватанӣ дар шаҳри Москваи Федератсияи Русия ба банду басти шифтҳои кашида ё худ натижнии паталки бо сифати хуб ва нархи дастрас бо собиқаи 20 соли корӣ машғул аст. шумо ҳам метавонед барои ҳамкории судманд ва фармоишот ба ин рақам занг занед ва ё тариқи WhatsApp, Telegram муроҷиат намоед. ҷамъ 7 962 932 61 81. ҷамъ 7 925 990 61 61. рақамҳоро такрор мекунам. ҷамъ 7 962 932 61 81. ҷамъ 7 925 990 61 61. ای هموطن، دور از وطن، همیشه دستگیری هم باشد.